видеонавора сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 110,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 4 сотиқ заминай, 3 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 110,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, наздики мошинбозор. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 168,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, повороти колхози Россия. якхонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 35 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. доми 12 ошонага. 2 лифт дорад. нархаш 295,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон. 2 хонага квартира дар 16-ум ошона қарор дорад. 65 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 16 ошонага. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. 2 лифт дорад. нархаш 353,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа. 5 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 14-ум микрорайон. 6 сотиқ заминай, 5 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 175,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, 4-ум микрорайон.
دو خونگاه کوارتیرا در ششم اشونه قرار دارد. 64 کوادرات متر نوسترویکا است. خونه ها با ریموت زمانوی تامین است. آب سویت دارد. حجتاش 100% است. همه خونه ها یورو ریمونت. خونه در نزدیکی مکتب روی کلون در نزدیکیش است. نرخش 290,000 سومون. کسی خریدار آنیق باشد با ارزان هم می شود. وریانتی الیشی هم هستی برادرو. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر خوجند 12 میکرورایون. دو خانگاه کوارتیرا در 7 اشونه قرار دارد. 68 کوادرات متر نوسترویکا است. خانه ها بیز ریمونت کارابکا است. خانه را سراج نفروخته می شود. نرخش 220,000 سومون. کسی خریدار آنیق باشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر را از صاحب خانه دسترس کنید.